Ассаламу алейкум, приветствую всех. Алхамдулилlah, все сложности позади. Поволи встречи, иншаллах, завтра сделаем все усилия, чтобы получить контракт. салом дӯстон, ба фикрам шумо ин нафарро шинохтед. Ин ҳамон тоҷикест ки аз Дана Уайт роҳбари UFC хоста буд ки ӯро ба UFC қабул кунанд ва муҳорибаашро монанд, яъне ба вай имконият диҳанд ки ҳамчун размандаи UFC маърифӣ шавад. Дана Уайт роҳбари UFC ба вай имконият дод ки дар октагони UFC баромад кунад, аммо мутаассифона дар муҳорибае ки дар Кореяи Ҷанубӣ баргузор гардид, Доробшоҳ шикаст хӯрд ва муваффақ нашуд ки шаҳрномаи UFC-ро ба даст овард. Ба ҳар ҳол ӯ размандаи арзанда аст ки бисёр ҳам талош кард барои ин. Ба ҳар ҳол мо ба Доробшоҳ дар карьераи мин баъдаш муваффақият хоҳем. Акнун мерасем ба ду воқеаи муҳиме ки имрӯз дар ММА-и тоҷик ба амал меояд. Ду муҳорибаи марказие ки бояд ба амал оянд, яъне муҳорибаи Фариду Нодилов ва Анис Яқубов. Фариду Нодилов барои вазни миёна барои $1 миллион мубориза хоҳад бурд. Ҳар дуи ин сабқатҳои марказӣ дар доираи созмони размии ACA ба амал хоҳанд омад. Мо ба ҳар ду варзишгари тоҷик дар ин сабқатҳояшон муваффақиятҳои комилро таманно дорем. Тоҷикистон ба пеш! Лига ACA по десятилетней традиции возвращается в столицу, чтобы провести заключительный ивент года. Акнун як масъалаи дигар ин риояи одоби мухлисӣ мебошад. Мухлисони тоҷик бояд ҳамчун мухлисони намунавӣ бошанд, мегӯянд дастандарткорони ин мусобиқаҳо. Барои ин муроҷиати дастандарткорони тоҷикро мерасонем ки ба мухлисон муроҷиат карда чӣ гуфтанд, марҳамат шумо бубинед ва барои шумо тамошои ба фароғат хоҳонем. Агар шумо меҳнати моро қадр кардан хоҳед, пас ба видео гузоштани лайку комментарияро фаромӯш насозед. дӯстон, ассалому алайкум. Аввало ташаккур мегӯям ба ҳар яке шумое ки моро дастгирӣ мекунед, мусобиқаҳода мебинед. Аммо дӯстон, бубинед, пагоҳ дар созмони ACA чипта намондааст. Мардум, ман медонам бисёрот мехоҳем ки дар толор иштирок кунед дар мусобиқа, аммо имконият нест. Онҳое ки омаден, ташаккури зиёд. Шумо бояд рафтору кирдори беҳтарин нишон диҳед. Салому алайкум бародаро, ҳамватано. Чӣ ки медонем ки дар созмони ACA бародарои мо иштирок мекунанд. Яке аз варзишгарои мо Фариду Нодилов, Анис Яқубов боё ки главни ҳастанд. Барои ҳам чиптаҳо як бор аз шумо хоҳиш мекунем ки то ахир ҳам тинуд накунед бачаҳо. ҳамин пеш яке ҳам сайт меган 1 моҳ пеш 2 моҳ пеш билета продажаша эълон мекунанд, ҳамҷа бигирем, барои ки то охира тинуд мекунем, баъд ахир дамеша ки ба мо муроҷиат мекунем, баъд билет нест, сум қатъиёзи нест бачаҳо. Барам ба ҳам хотир илтимос мекунем ки вақте ки омаденам мисол кадоме ки чипта дорем бием, барои ки бисёрта ман медонам ки мардум мо мехоҳанд ки биан ҳамҷа чиптаро бигиранд бидорон, нозу хеле нест, чипта ҳама фурӯхтагианд. Ба ҳамин хотир кадоме ки чипта дора илтимос биёрем ки бо дар ҳамҷа мақсад дигар мақомотҳо меша бо хитонда ягон мисол зал ҳам майда бо ба хитона ягон мисол лишни проблема накунем. Илтимос бародаро ёру дӯстое ки моро дастгирӣ мекунен, балешикӣ мекунен ва ман медонам бисёртон аз дигар шаҳрҳо мепарен меоен. Мо бисёр миннатдорем аз шумо. Ба амеди билети нақд мешен меоен хариданӣ мешен, лекин нестай зал майдае. Баъд кадоме ки билет дора даромад, илтимос рафтору кирдора маърифата бигем обрӯи миллати тоҷика паст назанед. Ами хишро чотка шита дастгирӣ кардан дар кор, ҳам саперника дастгирӣ кардан дар кор, ҳам варзишгари худмонро. Барои ҳами ма чӣ гуфтанем ки як бор дига ки дар ҳаққи мо ба дуо бошен, худованд беғолмо накунад ки парчама варзишгарои мо бардоранд ва титули бигем тиллоиро ба ватани мо насиб бигардонад ки мо бигирем барем. Саломат бошед. Ташаккури зиёд Раҷабали Баёнов, Азам Гафоров. Дӯстон, бори дигар аз ҳар яке шумо хоҳиш мекунем ки шумо ҳар яктон намояндаи миллати тоҷикон. Либосҳои хушрӯ, атр, бӯи хушрӯкна, рафтори хушрӯ, ҳатто баъди худ агар ягон хел чизи ночиз, ягон салфетка, ягон хел бахлашка, хел стаканча, ҳамон ҳатман баъди худтон муссулотро нагире бачаҳо. Ҳаракат мекунем, беҳтарин обрӯи миллати тоҷика нишон диҳем. Ташаккури зиёд.